ассалому алайкум бачаё, ҷа ҳама каса созен хубен, саломатитон хубай? Бародарои ҷон, агар заҳмат набоша ҳамин якдонаги лайкро биҷихен ва подписатсия кунен дар канали мо. Ҳар рӯза курса бохабар бошен ва ҳамун колокольчики каналам гирён кунен барои чойю чайҷон. Ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад, барое ки имрӯз курс яъне ки 10 август курс то ҳол 1000 рубли 864 сомон аст. ва дар ҳама банкҳо бародарои ҷон, бонки Эсхата, Алифбонк, Спитаминбонк, Газпромербонк, Коммерсбонк, Орионбонк, Душанбе Сити, дар ҳама банкҳо бародари ҷон 1000 рубли моҳ 164 сомон аст. ва як бори дига мегӯм бародарои ҷон, лайк подписатсияро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо аст. боқӣ сарбаланду обод бошед.